дар рӯсто шамолро аз ҳар куҷое интизор шудан мумкин аст. Аз теғаи рӯбарӯ, аз паҳнои водӣ ки ҳатто дар фасли гарми тобистон ҳам боди серун мевазад. маълум ки дар фасли зимистон шамол меҳмони доимӣ аст ва пайғоми барфу боронро меорад. аз деҳаи солиҳон ҳудуди ноҳияи Файзобод шурӯъ мешавад. худи рӯстои мазкур саргаҳи шаҳри ваҳдат ба ҳисоб меравад. шоҳроҳ бошад, аз шафати деҳа мегузарад. каме дуртар рӯстои суфиён ҷойгир аст. мавзеъро ҷангалзории табиӣ иҳота кардааст, ки дар он растанӣ зиёд мерӯяд. дарахту меваҳояшро намегӯед рангорангу дилфиреб. мошине дар канори деҳа қарор гирифт. ҷавонеро дар канори роҳ гузошту рафт. ӯ гӯё ба куҷо рафтанашро медонист. соли 1985 ман донишгоҳи тиббии давлатии тоҷикистонро ба номи Абдуллаҳ Мусиноро хатм кардам ва худи ҳамон сол бо роҳхати вазорати тандурустӣ ба шаҳри Ваҳдат равон карда шудам ба беморихонаи марказии ҳамин шаҳр ва давоми як сол дар онҷо мо кор кардем дар шӯъбаи бемории дарунӣ ва баъдтар бо роҳхати ҳамон сардухтури ҳамонвақтаи шаҳри Ваҳдат ба ҳамин маркази саломатӣ ба кор сафарбар карда шудам ва аз худи ҳамон сол аз соли 1986 инҷониб то ҳоло дар ҳамин маркази саломатии деҳаи солиҳон кору фаъолият мекунам. аслан дар ин марказ мо бештар ба корҳои профилактикӣ, ба корҳои пешгирӣ намудани бемориҳо, кӯмаки аввалияи тиббӣ расонда ба мардум кор мекунем ва дар бунгоҳи тиббӣ низ ба ҳамин кор машғул ҳастам. дар он солҳо мардуму духтурон дигар интизор набуданд ки дар деҳа маркази саломатӣ сохта мешавад. беҳтараш хизматрасонии тиббиро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондан дар кор буд. барои Ҳикматулло Абдуллоев кор дар деҳа осон набуд. ӯ ҳамагӣ як сол пеш донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистонро хатм кардаву ба шароити деҳа он қадар шинос ҳам набуд. давоми зиёда аз 35 сол мешавад ки ман дар ҳамин маркази саломатии деҳаи солиҳон кору фаъолият мекунам. ба мардуми ҳамин минтақа кӯмаки аввалияи тиббӣ мерасонем. минтақае ки мо кор мекунем маркази саломатӣ ба зиёда аз 7500 аҳолии ҳамин минтақа хизмати тиббӣ мерасонад ва ба ғайр аз ҳамин дар он деҳаҳои гирду атроф мо 3 бунгоҳи тиббӣ низ амал мекунад ва ин бунгоҳҳо бо мутахассисони баландихтисос таъмин ҳастанд. дар шароити рӯсто ки озмоишгоҳу ташхиси клиникӣ ва дигар шароити тиббӣ набуд, духтури ҷавон ба худомӯзӣ машғул шуд. фақат ба шаҳр барои дастрас кардани китоб меомад. барои фаҳмидани мавзӯи мушкил бошад, ба назди духтурони собиқадору олимони соҳаи тиб. охир дар деҳа духтур гуфта беморони гуногун муроҷиат мекунанд. ӯ ҳеҷ гоҳ ман духтуру ба муоина пешам биёед нагуфт. касе даъват мекард, чӣ шабу рӯз ё зимистону борон ҷуздони доруворӣ дар даст кӯшиш мекард ки сари вақт ба хонаи бемор рафта расад. аввал гумон карда буд ки шояд чанд сол дар деҳа мемонаду чун дигар ҷавонон ба шаҳр бармегардад. рӯзаи аввали корӣ дар ёдам ҳаст, вақте ки ба ин минтақа омадам, ҳамин дармонгоҳ дар як бинои истиқоматӣ ҷой гирифта буд ва сардухтури он вақто устоди мо ҳисоб меёбад Раҷабов Рустам, ки ҳамин дармонгоҳро дар инҷо ташкил карда буд. ҳамон вақте ки ҳамин табиати зебои ҳамин минтақаро ман дидам, дарахтони сабз, як қадар гулу гиёҳу теппаҳои сабз, рости гап мафтуни ҳамин минтақа шудам. боз куҷо ҳам равад ки фақат як худаш ҳамчун духтур ба аҳолӣ чанд деҳа хизмати тиббӣ мерасонад. ва барои як бемории вазина, барои як зани ҳомиларо интиқол додан ба маркази ноҳия хеле мушкилиҳо буданд, лекин ба ҳамин нигоҳ накардан мо ба онҳо кӯмаки аввалияи тиббиро мерасондем ва дар оянда боварӣ доштем ки рӯзҳои некам фаро мерасад,
خیلی امروز می‌بینید این روزها فرا رسید و ما شاهدی قدر دیگرگونی هستیم و مخصوصا در ساحه طب امروز با شرافت استقلالیت در کشور ما مؤسسه‌های تندرستی عددشون خیلی زیاد شدن، مخصوصا مؤسسه‌های هم شخصی و هم دولتی امروز به مردم خدمت طبی میرسونند و در کشور ما اصولهای بهترین، اصولهای نوی معاصر امروز استفاده کرده میشه، تکنولوژی نوی معاصر امروز به جمهوری ما وارد کرده میشه. солҳо ҳам сипарӣ мегаштанд ва дигар барои сокинони деҳоти солиҳон он духтури ҷавони аз шаҳр омада набуд, балки ҳамдаму ҳамрози мардум гашта буд. мутахассисе ки дар марказҳои саломатии деҳот кор мекунанд бояд вано универсалӣ бошанд, ҳамчун духтури оилавӣ бошанд. аслан кас ба назди духтур бо умеди шифо ёфтану шунидани сухани хуш меравад, вале то омадан ҳазор як фикру тахмин азияташ медиҳад. умеду боварӣ дар ин ҳолат дар мадди аввал меистад. ба мардуми ҳамин деҳа, ба мардуми атроф, ба мардуме ки аз ҷиҳаи аз дигар ҳамсоядиҳаҳо меоянд, аз дигар шаҳру навоҳиҳои ҷумҳурӣ меоянд, мо ба онҳо низ хизмати тиббиро дариқ намедонем. ӯ солҳои аввали мушкилоти кориро ба ёд меорад, ки ба солҳои 80-ум рост меомад. мушкилиҳо буд ки техника набуд, транспорт набуд, телефон набуд, роҳҳо маҳкам буданд. барои ҳар як мутахассиси ҷавон мантиқан ҷустуҷӯ ва такмили касб маънои дӯст доштани пеша ва ба боварӣ сазовор буданро дорад. барои ба саволҳои шахси бемор ҷавоб ҷустан бояд ҳамеша дар пайи омӯзиш буд. ҳар як микроб бо худ бо хусусиятҳои морфологии худ фарқ мекунад. яхина микробҳо як дар шакли нуқта мебошанд ёки курашакл мебошанд, дигарҳо дар шакли масалан чӯбча мебошанд, сеюмаш дар шакли занҷира мебошанд ва вобаста аз ҳамон маълумотое ки мо дорем вобаста морфология ёки ҳамон ташхиси молекулявии генетикиро аввалин маротиба ин бо ҳангоме ки мавзӯи номзади рисолаи илмии доктор ҳикматулло абдуллоевро мо таҳсил кардем. баъд аввалин маротиба омӯзиши хосиятҳои молекулявии генетикии ин ангезендаи ин беморӣ, яъне ки бемории хелика ҳамон микроорганизмро ки бактерияи хеликобактер пилориро дар омуданд. намуди оё дар зери микроскоп мо метавонем ки пешакӣ гӯем ки мумкин ки яке аз сабаби асосии авҷгирии ҳамин беморӣ ин микроб мебошад. дар дигар давлатҳо усули молекулявии генетикӣ ҷорӣ шудагӣ буд. то соли 2000 дар кишвари мо ин усули ташхиси молекулявии генетикӣ дар он мода шудагӣ набуд. азбас ки рисолаи номзади илмии ҳикматулло абдуллоев ба ин вобастагӣ дошт, як намуде ки то баҳор усули ташхис ки ҳатто барои ташхиси COVID-19 истифода мебарад, PCR тест бо ёрии ҳамон усули PCR хосиятҳои генетикии ангезандаро мо метавонем омӯхт. баъд вобаста аз ҳамин хосиятҳои онҳо метавонем гӯем ки ин ба кадом гурӯҳи микробҳо тааллуқ дорад. дар кафедраи микробиологияи донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуали Сино дар ҳамкорӣ бо дигар ниҳодҳои илмӣ хосияти шифобахшии растаниҳо мавриди омӯзиш қарор дода мешавад. то андозае дар илми тибби ҷаҳонӣ коҳиш ёфтани истифодаи растании шифобахш ба кашфи антибиотико алоқаманд аст, ки солҳои охир дар мавриди истифодаи он баҳсҳо хеле зиёд мешаванд. дар ҳама сурат духтурон истифодаашро бо омӯхтани дараҷаи масъунияти ҳар як фард тавсия медиҳанд. گیاهی که در کشور ما میرویند از جهت اکولوژی خیلی تازه میباشند. با این تازه بودن از جهت اکولوژی مردم بیرون از کشور مخصوصا خارجی بسیار توجه خیلی زیاد دارند و ما میبینیم که من در بسیار حالتها شاهد داشتم، مثلا در دولت‌های اروپا بسیار همین گیاهای شفابخش خودشون کشت میکنند، در گرمخانه‌ها کشت میکنند. و اکنون ببینید که چیزی که در خود طبیعت میروید،
چیزی که آفتاب استفاده میبرد، چیزی که از شمال و هوای تازه استفاده میشود و البته خاصیت‌های شفابخشش نسبت او گیاهایی که در همون گرمخانه‌ها رویانده میشن خیلی برتری دارد. برای تقویت بیماران من خود متخصص بیماری درون هستم و در عملیات در تقویت بیماران من بسیار وسیع از همین گروه گیاه استفاده میکنم. هنگام تقویت بیماران مخصوصا بیماری همین مزمن درون بسیار نتیجه خوب میده. چه خیلی نتیجه میده که مهلت تقویت کوتاه میشه، آرزوها کمتر میشن. дар заминаи чунин ҳамкориҳо як силсила номгӯи дороворӣ аз гиёҳҳои шифобахш барои маризони меъдаи рӯда омода карда шуданд ки тавсияҳои академик Мироҷиддин Ғиёсов хеле судманд мебошанд. фарқияти онро ба назар гирифта дониста боз махсус маводҳои ташхисиро истифода бурда ки инро усули серологӣ мегӯянд. мо метавонем як бемориро аз бемори дигар фарқ кунем. яке аз бағар аз усули молекулави генетикӣ Ҳикматло Абдуллоев дар Тобистон ҷорӣ намудан, ворид ва ҷорӣ намудани усули серологии бемории хеликобактериозҳо дар ҷумҳурии мо мебошад. дар илми тибби ҷаҳонӣ дар баробари пешрафт ҳамеша муаммоҳои нокушода боқӣ мемонад. солҳои пеш бисёр бемориҳои музмини узвҳои ҳозима махсусан ташхису муолиҷаи ангезандаҳои меъдаи рӯда ба таври умумӣ буд. дар ҷумҳурӣ дар ин самт мактаби гастроэнтеролого таҳти роҳбарии академик Мироҷиддин Ғиёсов дастовардҳои назаррасро дар сатҳи байналмилалӣ соҳиб гардидааст. аввалин маротиба ангезандаҳои ин бемории рӯдамеда соли 1980 қайд карда шуд ва тадқиқотҳои ҳаматарафа танҳо баъдои солҳои 1990 оғоз ёфтанд ва бо ин назардошт дар ҷумҳурии мо дар назди кафедраи микробиология, иммунология ва вирусология мо ҳам омӯзиши хосиятҳои микробиологию молекулави генетикии ин ангезандаро дар роҳ мондем ва мебоист қайд намуд ки яке аз аввалин олимон мутахассисони кишвари мо ки барои ба омӯзиши хосиятҳои молекулави генетикӣ ва табобати чунин бемориҳо аввалин олим ки мутахассис ин яке аз аввалинҳо доктор Ҳикматло Абдулло мебошанд. он нафароне ки дар заминаи кафедра рисолаҳои номзадиро ҳимоя намуданд, ин нашр намудани натиҷаҳои илмии тадқиқоти худ дар маҷаллаҳои пурнуфузи берунмарзӣ бо забони англисӣ, ин дар амрико, дар аврупо ва дигар кишварҳо метавон номбар намуд. доктор Ҳикматло Абдуллоев баъди натиҷагирии солҳои зиёд бевосита ба корҳои илмӣ шурӯъ намуд ки усули молекулярвии генетикиро бо ташхиси серологӣ дар бар мегирифт. навъҳои генетикии хосаи ин ангезандаҳо хеликобактер пилори чарх мезананд ва дар бисёр ҳолатҳо пайдоиши аломатҳои беморӣ, оқибати аломатҳои беморӣ ва ҳамин хосиятҳои генетикии онҳо алоқаманд мебошад. мутаассифона ангезандаи COVID-19 тез ба мутатсия мубаддал мегардад. яъне ки чунин ҳолатҳоро мо дар солҳои 2000 дар худи ангезандаҳои бемориҳои меъдаи рӯда, яъне ки дар хеликобактер пилори мо инро қайд карда будем. он тадқиқоте ки дар он солҳо мо гузарондем ва маълумотҳои оморӣ ки дар ҳозир мо ба даст дорем аз он нишон медиҳад ки дар ҳақиқат микроорганизмҳо аз ҷумла бактерияҳо ва вирусҳо ин организмҳои зиндаe мебошанд ки нисбати дигар организмҳо ёки макроорганизмҳо тезтар ба мутатсия мубаддал мегарданд, боиси бемориҳои ба монанди бемории COVID-19 сабаб мешаванд. дар натиҷа муайян кардани чунин генҳо, антигенҳо мо метавонем эҳтимолияти гирифторшавии одамро нисбати ҳам бемориҳои сироятӣ ва ҳам бемориҳои хайри сироятӣ муайян кунем. аз дигар тараф пайдо намудани чунин ген дар бадани одам ин маънои вайро надорад ки ин одам бояд ҳатман дар давоми зиндагӣ ба ин беморӣ гирифтор шавад. ин маънои онро дорад ки чунин нафар бештар эҳтимолияти ба ин беморӣ гирифтор шуданро дорад. яъне ки омӯхтани ин чунин антигенҳо ёки генҳо ҳам
аҳамияти ташхисӣ доранд ва ҳам аҳамияти тавбатӣ доранд ва ҳам таҳбияти пешгирӣ. вақте ки мо муайян мекунем ба он нафар фаҳмодан даркор аст ки дар бадани шумо ҳамин хеле эҳтимолият ҳамин аст, барои ҳамин бояд шумо доимо зери назорати доктор бошед. аслан таҳқиқоти мазкур дар заминаи кашфи ангезаи химобактерӣ мебошад ки соли 1983 ба олими австралӣ Маршал даст дод ва дар идома соли 2005 ҷоизаи Нобелро соҳиб гардид. кори илмии Ҳикматулло Абдуллоев бошад барои ташхис ва дарёфти муолиҷа бо усули ғайри ҷарроҳӣ нигаронида шудааст ки натиҷагирияш солҳои зиёдеро дар бар мегирифт. баромадгоҳи меъда ки стеноз мегуфтанд аксар боми аз рӯи ҳамин сабабҳо бемориҳои ҷарроҳӣ мекарданд. имрӯз қариб ки ин ҷарроҳиҳо нест. ана кашфиёти як хеликобактериё ки сабаби ҳамин захми меъда буданд ё сабаби меъдаи рӯда буданд, ин қадар ба иқтисодиёти ҷаҳон, ин қадар ба иқтисодиёти оила чӣ қадар натиҷаҳои хуб овард, чӣ қадар сарфакорӣ. тадқиқоти мазкур барои дар муҳлати кӯтоҳ ба муолиҷа фаро гирифтани беморон мусоидат намуда, аз ҷониби дигар дар амалия истифода мешавад. бисёр аломатҳои беморӣ, бисёр ҷараёнгирӣ ва оқибати беморӣ ба хосиятҳои молекулавии генетикии он вобаста дорад. яъне ки дар бисёр ҳолатҳо нишонҳо, пайдоиши нишонҳо ин бо миқдори генҳое ки хосиятҳои сироятпазириро назорат мекунанд вобастагӣ доранд. сарфи назар аз он ки дар доираҳои илмӣ ба натиҷаи кори илмии духтур Ҳикматулло Абдуллоев баҳои баланд доданд, ӯ зарраи фаъолияташро дар маркази саломатии деҳоти Солиҳон кам накардааст. баръакс кӯшиш менамояд ки бо мутахассисони ҷавон сатҳу сифати хизматрасонии тиббиро ба мардум беҳтар намоянд. мо бо мардум тез вохӯриҳо мегузаронем ва оиди ин ё он беморие ки сироятӣ бошад яки бемории соматикӣ бошад суҳбатҳо мегузаронем, то он ки аз ин бемориҳо мо онҳоро эмин дорем пешгирӣ карда тавонанд. маъракаи ваксинагузаронӣ гузашта истодааст. дар ин соҳа низ, дар ин самт низ мо корҳои хеле назаррасро анҷом додем. ҷода аз 80% мардуми ин минтақаро ба ҳамин ваксинагузаронӣ фаро гирондем. аз таъсири ҳамин ваксина ягон оризуҳои вазнин дида нашуд, чунки ягона роҳи халосӣ аз ҳамин бемории ин ваксинакунонӣ аст. ба назди духтури деҳа Ҳикматулло Абдуллоев ҳар рӯз беморони зиёде меоянд. ӯ бо хушмуомилагӣ ба худхос онҳоро ташхис намуда барои фаҳмидани иллати дард, ангеза ва роҳҳои пешгирии он илоҷ меҷӯяд. баъзан аз шарру ноҳияҳои дур ҳам ба суроғаш меоянд. من حیدر وزرینه از شهر پنجکن به اینجا آمدم، به دهه صالحان شهر وحدت. در اینجا یکم بار آمده ایستادم. خیلی قبول دکتر خوب بود در اینجا و من را دکتر تشخیص کردند و به من داروها توصیه دادند. حیدر شوی مردان هستم. بار دیگه در اینجا هستم. 3 سال پیش آمده بودم. در اینجا مراجعت کردم. همه زنم خونه گذشتگی بود. همه توبت از اینجا تشخیص کردم. هیچ نرسیدم و حاضر شدیم. خب تشخیص چگونه صورت گرفت؟ شما با دکتر به واسطه گفتید که زانو درد میکند یا خودی اونو پیخست کردن؟ نه نگفتم، من هم تو اومدم همه دیدن تشخیص گذراندن، گفتن زانو پاچه راست از زانو پایین در میکنه. همه خودشان پیشکی گفتن درد میکرد، من خودم میدانستم. نیکم کسی گفته که نبودم. برای تشخیص گذراندن گفتن پیشکی حقیقت باور کنیم که میکس متخصص خوب. دکتر یکی از وسیله تشخیص اولро аз ҳолати равонӣ ва чашм оғоз мекунад. баъдан тапиши қалбу гардиши хун, кори маъина, изтиробу аломатҳои норасоии витамину таркиби хун, аломати бемориҳои музмину ортопедӣ ва ангезаҳои узвҳои ҳозима. табиб ҳозир бояд мушоҳидакор бошад. гуфтам андака шикояти ночиз метавонад боиси дуруст гузоштани тасдиқ шавад. ҳастанд табибое ки ба шикояти бемор аҳамият намедиҳанд, ба тарзу зисти зиндагонӣ бемор аҳамият намедиҳанд, ба таърихи саршавии беморӣ аҳамият намедиҳанд. мо шоҳиди ҳамин воқеаҳо мешавем. дар давоми як моҳ бемор 3-4 маротиба аз ташхиси
رنگینی از همین توموگرافی کامپیوتری گذاشتم. وقتی که بینگری یگان علامت‌های بیماری از طرف من آشکار نشدن. تجربه نشان می‌دهد که آموختن اثرهای ابوعلی سینا برای متخصصان ساحه طب خیلی ضرور است. همچنین بار اول در تاریخ طب سلسله تشخیص مخصوصا فعالیت معاینه سر و حالت روحی و روانی در حالت سالم بودن و بیماری نه فقط معلومات بلکه طرز معالجه آن را پیشنهاد می‌نماید. هر یک کتابش را اگر آموزید البته یگان اختراعات بزرگی یافته می‌توانید. کسب دکتری آموزش همه روزه را تقاضا دارد. سینای بزرگ هنوز در جوانی عالمی زبردست گردیده بود و طب را از آموزش و تالیفات اثرهای زیاد از علمهای منطق و فلسفه و کیهانشناسی آغاز کرد. به اندیشه سینای بزرگ محض همبستگی علم با درک طبیعت و دانستن علمهای دقیق برای طبیب خیلی مهم است. ادبیات نیز حکمت بزرگ را در خود محفوظ می‌دارد که عمر خیام سینا را در ژانر رباعی استاد خوانده است. در ایجادیات نویسنده مشهور تیمور ذوالفقارов اوید به حکمت همزیستی انسان با طبیعت، درک و مناسبت احتیاطکارانه مخصوصا حالت بهداشتی موقع مهم دارد. در مدت 37 سال حدود دهات صالحان به مراتب وسیع شده، اهالی نیز دو مراتب افزوده است. در عرفیت بیهوده نگفتند که تنی گرم به درد نمی شود. تکاپوی دکتران نیز همیشه در نظر می رسد، ولی امروز شرایط دوچند بهتر گردیده و مرکزهای سلامتی در دهات با تجهیزات معاصر تامین کرده شدند. ما کوشش میکنیم که سطح دانش ملکه баланд бардорем кормандони соҳаро ва хурсандона дар мо 2 нафар корманди ҳаст ки дар сатҳи муассисаи кӯмаки оила фаъолият мекунанд, дорои унвонҳои илмӣ мебошанд. албатта бо дастгирии вазорати тандурустӣ ҳамасола аз ҷониби кормандони мо хусусан табибон аз 1 то 2 нафар барои давом додани корҳои илмӣ бо дастгирии вазорати тандурустӣ мо аз ин ҷо равона мекунем. духтури деҳоти матло абдуллоев он ҷавони 37 сол қабл буданро ҳаргиз дар кори ҳамарӯза фаромӯш накардааст. ҳарчанд мӯи сафедаш баёнгари гузашти солҳоро дошта бошад, фарзанди калонияш манӯчеҳр низ духтур аст. дар институти гастроэнтерологияи академияи миллии илмҳои тоҷикистон таҳти роҳбарии олимони машҳур мироҷиддин ғиёсов ва сайфулло авезов рисолаи номзадиро оид ба бемориҳои музмини ҷигар ҳимоя кардааст. аҳли оиларо аксар ҳамчун табибони ҳозиқ мешиносанд ва ин боварӣ барояшон ҳамчун мутахассис эҳсос ва дарки масъулият мебошад. на фақат дарди беморро дарк кард, балки барои рафъаш аз бадан ҳамдард будан аст. табиби бузурги мо ба монанди аввали ибн Сино, Закарияи Розӣ ки дар он вақтҳо бисёр ташхисҳои дуруст мегузоштанд. махсусан ҳамин илми қиёфашиносӣ дар назар мегирифтанд. тиби классикия хуб аз худ карда буданд, тиби ниёгона ва то имрӯз ақидаҳои пешқадами ин шахси бузург, ин табиби бузург то ҳозир дар болои мизи мо аст ва аз он на як худи мо, чунки тамоми мардуми ҷаҳон аз дастовардҳои тиби ниёгони мо истифода мебаранд, корҳои илмии тадқиқотии худро мегузаронанд аз рӯи ҳамин гуфтаҳои олимои бузурги мо. ва як чиз дигар ҳамин ки мо вақте ки маризонро ба табобат фаро мегирем, ҳатман мо аз дастовардҳои тиби муосир дар ҳамбастагӣ бо тиби ниёгон мо табобат мекунем мардума. масалан ҳастанд ақидаҳои пешқадаме ки дар тиби мо буданд, ӯ усулҳои ташхисие ки дар тиби ниёгон буданд ва ӯ гиёҳои шифобахше ки кишвари мо хеле бой аст. аз ҷиҳати экологӣ гулу гиёҳои тоза дорем ва мо аз ҳамин гулу гиёҳҳо барои шифобахшӣ ба беморон тавсия медиҳем. мо натиҷаҳои хуб мегирем. дар тоҷикистон беш аз 5000 номгӯи растанӣ мерӯяд ки барои саломатӣ манфиатовар будани 800 тои он расман тасдиқ шудааст.
аз рӯи феҳристи мазкур дар пажӯҳишгоҳи гастроэнтерология ва маркази инноватсионии биология ва академияи миллии илмҳои тибби тоҷикистон ва донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи абуалӣ ибни сино, академико мироҷиддин ғиёсов, муҳиба ёқубӣ ва доктори илмҳои тиб саидбек сатторов соли охир як силсила тадқиқоти пурарзишро ба анҷом расонида, истеҳсоли номгӯи доруворӣ дар истеҳсолоти ватанӣ ба роҳ монда мешавад. қобилияти зидди бактериявӣ гиёҳҳои шифобахш маъмулан тахар ва ширак ҳамон вобастагӣ дорад. кашф намудан хеле ки бактерия бемории музмин номбар карда мешуд, ба гурӯҳи бемории музмин дохил мешуданд ва табобати аниқи этиологӣ мегӯям. Табобати аниқи этиологӣ надоштанд. вақте ки ҳамин бактерия дар соли 1983 кашф шуданд аз тарафи олимони ҳамин австралия, ман шаволем ҳамона як нохост кашф кардан, дар худашон таҷриба гузаронданд. баъд ба ҳамин хулосаи омаданд ки ҳамин бактерияҳо яке аз сабабҳои асосии бемориҳои музмини меъдаву рӯда ва захми меъда ба шумор меоянд. барои ҳамин дар тамоми ҷаҳон оиди ҳамин хосиятҳои зараровари ҳамин бактерияҳо омӯхта шуданд, корҳои илмии зиёд дар тамоми дунё гузаронда шуданд ва ба хулосаи омаданд дар солҳои охир ки зиёда аз 70-80% бемориҳои музмини меъдаву рӯдаву захми меъда ба ҳамин бактериё вобаста аст. яъне ки ҳамин бактериё вобаста ҳастанд. вақте ки аз ҳамон замоне ки захми меъда ба воситаи ҳамин антибиотикҳои махсус ҳастанд ки ҳамин хосиятҳои зидди хеликобактерӣ доранд, вақте ки истифода карданд, вақте ки ба омори ҷаҳонӣ менигарем, вақте ки мо нав кора сар карда будем давраи 85-86 соло, дар як ҳафта дар шубаҳои ҷарроҳӣ дар як худи як ноҳия то 10-12 бемора бо сабаби захми меъдаву рӯда ҷарроҳӣ мегузаронданд ки баъд оризуҳошон бисёр буд, ваям бисёр буд, гурӯҳҳои маҷрӯҳӣ мегирифтанд. ана бинед ки дар 10-15 соли охир мо худ мушоҳида мекунем дар ҳар як шӯъбае ки ҷарроҳиам худ дар пойтахт боша, худ дар ноҳия боша, бисёр кам ба чашм мерасад ҷарроҳӣ. мумкин дар як моҳ як нафар ёки дар 5-6 моҳ як нафара ҷарроҳӣ мекунад аз сабаби ҳамин захми меъда. вақте ки ин усул пешниҳод шуда, ин усула тамоми дунё барои табобати захми меъда истифода кард, ҳамин оризуҳои захми меъда тамоман кам шуданд. ҷарроҳиҳо тамоман ба миқдори хеле зиёд ҷарроҳиҳо кам шуданд. барои рафъи кулли бемориҳо дараҷаи масунияти одам хеле муҳим буда, солҳои охир созмони тандурустии ҷаҳонӣ оид ба коҳиш додани истифодаи антибиотикҳо ва хатари он ба саломатӣ пайваста ҳушдор медиҳад. аз ҷониби дигар олимону духтурони ҷаҳон бар зидди ангезаҳои хатарбори саломатӣ ивазкунандаи бехатарро дар ивази антибиотикҳо пешниҳод созанд. ҳарчанд ин масъала баррасии 10 солаи баъдиро дорад, вале ҳар як духтури ҳушманду олими соҳа дар ин масъалаи муҳими тибби ҷаҳонӣ заррае ҳам бошад саҳми худро гузоштан мехоҳад. магар ин осон аст? ҳаргиз. вобастагӣ байни қобилияти зидди бактериявӣ ёки қобилияти зидди бактериявӣ зидди вирусӣ зидди замурӣ гиёҳҳо гӯем ки гиёҳҳои шифобахш ва дигар растаниҳо ҳам ба ғайр аз гиёҳҳои шифобахш дигар растаниҳо метавонанд ин қобилиятро дошта бошанд. соли 1928 аввалин антибиотикро кашф карданд, яъне ки аввалин антибиотика аз ҳамин замур ҳам растани аст, як намуди растаниҳо дохил мешавад. олимон ҳаракат мекунанд ки барои ҳамчун антибиотик, ҳамчун маводҳои зидди бактерию зидди вирусӣ алафор истифода баранд. дар худ ӯ қобилияти оризуҳое ки моддаҳои антибиотикӣ ёки моддаҳои доруворие ки ба тарзи синтетикӣ коркар мешавад, оризуҳош камтар мебошад. вале илми тиб ҳамеша дар рушд аст ва як василаи мояи ҳаёт буданашро кайҳо собит кардааст. аз ин рӯ аксари мутахассисони соҳа дар озмоишгоҳҳо соҳа ба соҳа, бахш ба бахш саду ҳазорҳо ҷузъиёти самарабахшии усулҳои пешгирӣ аз бемориҳо ва роҳҳои муолиҷаро меомӯзанд.
حتی گفتنی هستن که بعضی علامت‌های کلینیکی نوچیزه که ما مشاهده میکنیم در قیافه بیمار، در پوست بیمار، در چشم بیمار، در رفتار و گفتار بیمار. این همه تشخیص است. هست یک علامت‌هایی که میتوانه با ما علامت‌های ظاهری درست تشخیص گذاری کنیم. درست. این همه این چیزای طبی کلاسیکی به ما میگه. در وقتهای خیلی کتاب با مطالعه میکنم، مخصوصا قانون طب سینا، قانون طب بسیار میخونم، مطالعه میکنم و ادبیات علمی که سالهای اخیر در کتابخانه‌های ما خیلی بسیار شدن، ادبیات علمی مطالعه میکنم و از اون چیزی که در بالا گفتم در بسیار سریع کنفرانس‌های بین‌المللی اشتراک میکنم. بسیار نوآوری‌هایی که در همون کنفرانس‌ها بیان میشوند اونا رو به خود میگیرم و آماده در این کشور خود این اصول‌های پیشقدم طبقات استفاده میکنم و کوشش میکنم که خاصیت‌های شیمیایی، خاصیت‌های بیولوژی و خاصیت‌های شفابخشی و خاصیت‌های ضد ویروسی، ضد باکتری این گیاها را آموزیم و به مردم پیشکش. در چشم انسان به اندیشه سینوی بزرگ انعکاسی سایه اشیا است که قابلیت بینش را به وجود آورده است. در ادامه صدها هزار نیچه احساس و فهمیش و ادراک با معاینه سر ارتباط میگیرد که از درک حالت و واقعه تا تحلیل را دارد. بهوده چشم را آینه جگر، نبض حالت روانی و بازگوی جسم نگفتند. از جانب دیگر حالت سلامتی انسان در چشمان هم عکس می‌یابد که طب عنعنوی و علم عملی همیشه به آن تکیه کرده است. ابوعلی ابن سینا از روی معیارهای منطق و فلسفه انسان را چنین بهاگذاری کرده است: عقل در پایه حساب به کمال می‌رسد و نیروهای معرفت را ظهور می‌سازد. بعد کمال یافتن انسان می‌تواند که به اشتراک حساب هم با عقلش وسیله‌های عالم را درک و کشفیات ها کند.